Ассаламу алайкум, шербачаҳои тоҷик, шербачаҳои мусулмон, шербачаҳои тамоми дунё. Мо шумо дар як видео карда будем дар бораи Корея биёин, масъалаи кор, чӣ хел кор кардан. Ҳозир гуфтем як видео кунем дар бораи ойлики маоши Корея ва соати корӣ чӣ хели корҳо ҳастанд. Кореяда бачаҳо арбайт гуфтагӣ, самушел гуфтагӣ ҷо ҳастад ки одаморо ба кор таъмин мекунанд. Ай ҳамун арбайт кор мебуроӣ, кор ҳастай соати ай 8 то 5, ай 8 то 8, ай 8 то 8, ай 9 то 9. Соати 12 соаташ ай 8 то 8 ба доллар примерно $110, 115 доллар. 115 доллар 12 соата кор. Ҳастай 10 соата ай 8 то 5, 1 соат абед, иш 80 доллар, 90 доллар ай кор фарқ мекунад. Чӣ хел намуди корҳо ҳастанд? Ҳастай корҳое ки дар завод мешавад. Заводи ҳастай запчасти мошин мебурорад, шампун мебурорад, пластмас мебурорад, стакан мебурорад, панели телефон мебурорад, стамокҳои калон мебурорад, тамоми чиза мебурорад. Ҳамин заводода ойлик 80 доллар ай ҳамун шаҳре ки мо кор мекунем. Дигар ҷоҳош фарқ мекунад, ҳамин 5-10 доллар плюс минус дигар шаҳрҳо. Ҳастай корҳои стройка камуш 100 доллар ай. Болош то 150 доллар, 150 доллар. Вай корҳои вазбинай ку смен мекашӣ. Камтар вазбинтара ки пулуш созад. Ана бо хай нами видеоро тамошо кунем, бо ягон саволо боша, иншоалло мекунем ягон видеои ояндада. Кӯшиш кунем ба ҳол ширестай, таваккал ба Худо. Миёна бандем биёен. Стройка сар шидестай братану, бихезе биёен.